ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад оид ба вазъияти криминогенӣ ва фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот медиҳад. ҳарчанд ҷомеа ба сӯи созандагӣ пеш меравад, фаҳмишу ҷаҳонбинӣ ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар сатҳи зарурӣ бошад ҳам мутаассифона кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ низ ҷой доранд. дар рафти барнома ҷузъиёти баъзе аз онҳоро шарҳ хоҳем дод. ҳафтаи гузашта милитсияи ноҳияи Спитамен бо роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ нақшаи ҷиноятии гурӯҳи трансмиллии Наша Ҷалобиро барҳам зада зиёда аз 13 килограмм мухаддароти намуди афюн мусодира кард. ду узви шабакаи мазкур боздошт шудааст, ки сокинони ноҳияи Спитамен мебошанд. мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен қадами устувор дар самти ошкорсозии амали пардапӯшонаи паҳнкунандагони воситаи нашадор гузошта дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 13 килои 217 грамм мухаддароти намуди афюн мусодира намуд. ду узви шабакаи трансмиллии Наша Ҷалоб Боймуродов Алиҷон Боймуродович соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти истиқлоли ноҳияи Спитамен ва ҳамроқулов Муҳаммаҷон Қодирқулович соли таваллудаш 2006 сокини ҷамоати шаҳраки навкати ноҳияи мазкур аъзои шабакаи Наша Ҷалобие мебошанд, ки ба ҳайси интиқолдиҳанда ва дастраскунандаи мухаддарот мавқеъ доранд. онҳо мебоист ин миқдор воситаи нашадори бо роҳи қочоқ соҳибгардидаро тавассути пайроҳаҳои назди сарҳадӣ ба хориҷа интиқол диҳанд. хушбахтона ҳадафи нопоки Наша Ҷалобӣ хок хӯрд. дар ҳайати гурӯҳ чӣ вазифа доштед? ман ҳамто передават мекардам шуд вай бояд буд Ӯзбекистон гузаронда медод бачаҳо худашон гифта меравад. хати ҷуғрофии нақшаи Наша Ҷалобӣ аз ҷумҳурии Афғонистон сарчашма гирифта баъдан ба минтақаи вилояти Суғд, шаҳри Панҷакент ва ноҳияи Спитамен мерасад. ду нафари боздошта Алиҷон Боймуродов ва Муҳаммаҷон Ҳамроқуловро ба даст овардани маблағи пулӣ бо роҳи ҷиноят ба ҳам овардааст. милитсия, ки дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ ҳиссагузорӣ менамояд, бо гирифтани ахбороти оперативӣ ҳаракатҳои пардапӯшонаро назорат ва гумонбаршудаҳоро ғофилгир намуд. ҳамон кора мо вале ки маслиҳат кардем ҳамон хуб мегузарондагӣ будем. бори афёна амалиёти мо гузарод агар мо ҳамон ман $3000 мегирифтагӣ будам. Ӯзбекистон гуфтанд ба маврид аст, ки мусодираи маводи мухаддир аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ маҳсуб меёбад. зеро натиҷаи дар ин самт ба дастомада дар ҳифзи саломатии аҳолӣ заминаи воқеӣ мегузорад. аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилии ноҳияи Спитамен мусодираи 13 килои 217 грамм воситаи нашадори намуди афюн бо гумонбарии сокинони маҳаллӣ гувоҳӣ аз он медиҳад, ки милитсияи ноҳия аз набзи криминогении минтақаи хизматӣ бохабар мебошад. аз рӯи ҳодиса тибқи талаботи қисми 4 моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва нисбати гумонбаршудаҳо чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ гардид. ҳарчанд айни ҳол ба ҳайси гумонбар чеҳраи 2 нафар намоён бошад ҳам чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ муайянсозии аъзоёни дигари шабакаи Наша Ҷалобӣ аз ҷумла ҳаммаслакон ва сарчашмаи паҳнкунанда идома дорад. дар шаҳри Хуҷанд изди дуздонеро милитсия пайдо намуд, ки таҷрибаи тӯлонии тасарруфкорӣ доранд. гумонбаршудаҳо 5 сол инҷониб вориди ҳуҷраҳои истиқоматӣ гашта пулу тилловорӣ тасарруф мекарданд. ахиран ба кормандони оперативии шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд муяссар шуд, ки дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ чеҳраи 2 нафарӣ дар содир кардани силсиладуздиҳо аз манзилҳои истиқоматӣ гумонбарро ошкор созанд. шаҳрвандон Бозоров Муродбек Муқимович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Турсунзода қаблан 3 маротиба барои дуздӣ суд шудааст ва Бадиев Сафаралӣ Назарович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Вахш шаҳри Хуҷандро макони нобакориҳо интихоб намуда наздик 5 сол мешавад, ки ғайриқонунӣ вориди манзилҳои истиқоматӣ воқеъ дар баландошёнаҳо гашта маблағҳои калони пулӣ ва тилловорӣ тасарруф мекарданд. зиёда аз 40 ҳолати дуздиро гумонбаршудаҳо содир карданд, ки аз ин кирдори ба ҷомеа хавфнок соҳибмулкон аз 20 000 то зиёда аз 300 000 сомонӣ пасандози оилавиро аз даст доданд. جوی دیدم اشکانه این در قلف بود بعد من اینجا اومدم اینجا تختی کلفه بود پل سفر من ولی سفر علی گفت آخه غلط اونم که سلافم بروم اکا اوسم سلافم بروم این خیکادم دایده دستم گرفت فقط پلی روسی و تاجیکی را من به ایشان داد من با
56,000 дод тамом. Дигароша ҳамаша худаш. 56,000 сомон. Бале. гумонбаршдаҳо бозоров ва бадиев бо маслиҳати пешакӣ ҳуҷраҳоро барои дуздӣ интихоб ва нишонгузорӣ карда баъди боварӣ ҳосил карданд ки соҳибмулкон дар хона ҳузур надоранд, шабона тавассути тиреза ворди он мешуданд. асосан ҳуҷраҳои истиқоматӣ дар ошиёнаҳои якум ҷойгир буда ҳадафи дуздӣ қарор мегирифт. ҳамчунин дар ду ҳолат ҳуҷраҳои ошиёнаи дуюм низ бо назардошти имконияти воридшавӣ доштан мавриди тасарруфкорӣ қарор гирифтааст. Сафарали гуфтам ки сефар. Бо гашта баромада Сафарали санг овард. Мана хесефа монда вай санга гирифта болош ба задам хел. Болош ба зад ман уҷа истодагим дам. Баъд гуфт ман монда шидам. Ман гирифтам ядбор задам сангам парид. Баъд худаш омад ядбор зад ки сеф кушода шид. Адунаш тиловорию 80,000 пул буд. нақшаи тасарруфкориҳоро пешсудшуда нафарӣ дар ҷоддаи ҷинояткорӣ таҷрибадор Муродбек Бозоров кашида шурӯъ аз соли 2021 баъди шиносоӣ бо Бадиев Сафаралӣ ӯро ба ин амали беобрӯкунанда ҷалб сохта ҳамчун шарики ҷиноятӣ истифода мебарад. даромадҳои пулӣ, иттифоқ ва робитаи онҳоро устувортар сохта то лаҳзаи боздошт дар якҷоягӣ ва ҳар кадом бо иҷрои ӯҳдадории худ ба сокинони шаҳри Хуҷанд зарар расонида рӯзгори муфтхӯрона пеш мебурданд. эҳтиёткорона содир намудани ҷиноят, фосилагузорӣ байни дуздиҳо, марҳилаи муайянсозӣ ва боздошти гумонбаронро барои милитсия мушкил сохта бошад ҳам, аммо дар охир муваффақ гардонид ки натиҷааш паси панҷара қарор гирифтани ҷавонони зараррасон мебошад. сокини 52-солаи шаҳри Исфара Абдулазиз Раззоқов бо ҷурми содир намудани ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ ва ҳуқуқу озодӣ ғасби гаравгон боздошт гардид. ҷараёни содиршавии ҷинояти мазкур дар гузориши навбатӣ инкос ёфтааст. ваколадорони оперативии шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара бо гирифтани ахбороти моҳияти оперативӣ дошта ва санҷиши он ҷинояти дорои хислати байналмилалӣ дошта ба муқобили ҳаёту саломатӣ ва ҳуқуқу озодиро ба қайд гирифта як нафар шаҳрванди хориҷӣ марди 59-соларо аз гаравгонӣ озод намуданд. дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 181 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда ғасби гаравгон шаҳрванд Раззоқов Абдулазиз Халоқович соли таваллудаш 1973 иқоматкунандаи шаҳри Исфара гумонбар мебошад. тавре милитсия муайян намуд гумонбаршуда Раззоқов ки қаблан барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ суд шудааст, баъди шиносоӣ бо шаҳрванди хориҷӣ ва барқарор намудани муносибати дӯстӣ нақшаи фаъолияти якҷояи соҳибкориро кашида, гӯё барои бароҳ мондани он сармоягузор пайдо намуда давоми моҳи марти соли равон аз дӯсти хориҷиаш хоҳиш менамояд ки барои интиқол додани $10 миллион маблағ аз ҷониби сармоягузор суратҳисоби бонкӣ кушояд. вақте ки ин дархост иҷро мешавад, ҳисобномаи воридотӣ дар суратҳисоб пайдо мешавад ки маблағи мазкур интиқол ёфтааст, аммо онро истифода бурдан дар ҳоле имконпазир мебошад ки шахси қабулкунандаи маблағ аввал ба сармоягузор $5,000 пардохт намояд. тавре милитсия ошкор намуд ин схемаи қаллобии барномасозӣ буда дар асл ҳисобномаи 10 миллионаи нишон додашуда сохтаву беасл аст. дар идома гумонбаршуда Раззоқов бо ваъдаи дарёфт кардани пешпардохт ҷабридаро ба шаҳри Исфара даъват намуда санаи 6 май бо роҳнамоии ҳаммаслакони худ гӯё $5,000 маблағи пешпардохтро супорида бошад, аз меҳмони хориҷӣ рӯёндани онро талаб менамояд. Договор заключили, потом говорит, откройте онлайн-счет. Деньги попадет в онлайн-счет. Дали сайт, все есть там. Сайт оказался мошенничеством, перечислили деньги, снять его невозможно было. Я все предоставил, ваши деньги снять невозможно. Просит $5,000, чтобы перевести на их счет на HDT и откроет банковскую карту, виза-карт. Я говорю, я это не потяну, говорю, мне не надо. И Мурат отказался. Все, разошлись на этом. Он звонил, я, говорит, деньги нашел, срочно приезжай. Я говорю, я не могу, как бы у меня и финансы не позволяет, просто и работа. Нет, даем 2-3, все решится, приезжай. Я собрался, приехал 5 числа. бо мақсади ба даст овардани маблағи пулӣ гумонбаршуда Абдулазиз Раззоқов бо таҳдиди расонидани зарар ба саломатӣ нисбати меҳмони худ шиканҷаро раво дида дар ҳолати урён ӯро ба сифати гаравгон дар оғилхона нигоҳ дошта шарт мегузорад ки танҳо баъди тавассути шиносҳояш
пардохти маблағи $10,000 ва барқарор кардани маблағҳои ҳамёни электронӣ ба суратҳисоби ӯ гузашта номбурдаро озод менамояд. Навор ин шартгузориҳоро милитсия дар ихтиёр дорад. Если ты сейчас найдешь эти деньги, кроме этого $10,000, которые Рафа отдал тебе, ты обещал до 6 тысяч вечера сделать, да? Побыстрее сделаешь, отсюда по-хорошему уйдешь. Нет, почки продам, печень продам, все продам. дар натиҷаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз тарафи гумонбаршуда Разоқов содир шуда хавф ба ҳаёту саломатии ҷабрида ба вуҷуд омада бошад ҳам бо гирифтани ахбороти оперативӣ ва чораҷӯиҳои саривақтии милитсия ҷабрида аз муҳити нобоб наҷот ёфт. оқибати рафтори ҷиноятӣ ба он анҷомид ки нисбати Разоқов барои ғасби гаравгон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шавад. ба муомилот баровардани доллари қалбакӣ сабаб шуд ки дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷаббор Расулов нисбати Илёсҷон Атабобоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз гумонбаршуда 24 адад купюраҳои $100 қалбакӣ мусодира гардид. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳолати ҷиноятӣ марбут ба пул ва қоғазҳои қиматноки қалбакӣ, аниқтараш ба муомилотбарории пули қалбакиро ошкор сохтанд. Пулҳои сохтакоришуда дар умум 24 адад воҳиди пулии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда онро шаҳрванд Атабобоев Илёсҷон Маҳатбобоевич соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов ба муомилот баровардааст. гумонбаршуда ки қаблан ҳамчун саррофи ивазкунандаи асъори хориҷӣ фаъолият мекард, чанд муддат ин миқдор купюраи сунъиро дар ихтиёр дошт ва давоми моҳи феврали соли равон дар ҳудуди шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми доду гирифти пулӣ бо як нафар сокини ҷамоати деҳоти Гулхона ки муомилоти байни онҳо фарогири $10,000 буд, дидаву дониста 6 адад $100 қалбакиро дар қабати асъори аслӣ гузошта медиҳад. ҷабрдида моҳи апрел замоне огаҳӣ пайдо мекунад ки мехост аз пасандозӣ кардааш ба эҳтиёҷоти худ сарф кунад. бо гирифтани ахбороти оперативӣ милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов дар баробари 6 адад доллари қалбакиро аз ҷабрида қабул намудан дар идома боз 18 адад купюраҳои $100 сунъиро ки бериёяи талаботҳои технологӣ сохтакорӣ карда шуданд аз гумонбаршуда Илёсҷон Атабобоев дарёфту мусодира ва нисбати гардишдиҳандаи асъори қалбакӣ тибқи талаботи моддаи 281 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кард. Гуфтанд ба маврид аст ки гардиши пули қалбакӣ беқурбшавии пулро вусъат медиҳад ва дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои чунин кирдор ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. бо пешниҳоди матлаби мазкур мақомоти милитсия шаҳрвандонро ҳушдор медиҳад ки ҳангоми доду гирифти пулӣ эҳтиёткор бошанд ва асъори хориҷиро танҳо аз бонкҳо дастрас ё дар нуқтаҳои махсуси мубодилавӣ иваз намоянд. истифода бурдан аз хизматрасонӣ машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ ки оқибаташ гумроҳӣ мебошад имрӯзҳо хело доман паҳн кардааст. милитсияи суғд бо мақсади пешгирӣ аз ҳолати мазкур ва ҳифзу ҳимояи шаҳрвандон аз мардумфиребӣ дар ин самт муборизаи густурда мебарад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодон барои такроран машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ баъди татбиқи ҷазои маъмурӣ нисбати шаҳрванд Имомқулов Ҳасанхон соли таваллудаш 1946 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри мазкур бо дастрасии талаботи моддаи 240 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. зеро ҳарчанд моҳи январи соли равон номбурда бо моддаи 482 кодекси қувваиронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарӣ ҷалб гардида бошад ҳам ба худ хулосаи зарурӣ набароварда такроран санаи 4 май дар хонаи истиқоматиаш мизоҷи навбатиро қабул намуда бо ваъдаи табобат бо роҳи дуохонӣ ва усулҳои фолбинӣ бо варӯи эътиқоди корафтодаро сӯистифода ва маблағи пулӣ гирифтааст. دم میازیم کالتاکی میزنیم سوف میگوییم همین. کالتاک خاطی کی رو میزنید؟ اما آمدگیه پیشتگیه. برای چی میزنید؟ آخه جینات میبرد جیندار باشه. هم آدم کسی که نه سوم جیندار است میبرد. اما دارن یا خیلی نمیشن. خطا که ما اکنون یه سنج به من باشد نمیکنیم نمیکنم. ما توبه کردیم. 100 سامان 500 سامان تیادم کاش را آدم بگم. гумонбаршуда Ҳасанхон Имомқулов худро аз эшонзодаҳои пуштӣ муаррифӣ карда тавассути хизматрасониҳояш шафоат ёфтани корафтодаҳоро инкор намекунад ва кам нестанд афроди хурофотпарасту гумроҳзадае ки ба пешгӯию мушкилкушоии номбурда бовар карда сабабгор мешаванд ки Имомқулов
фаъолияти ғайриқонуниашро идома диҳад. ба ҳамин монанд милитсияи шаҳри Конибодом дар натиҷаи санҷиши ахборот ва коркардҳои оперативӣ шаҳрванд Ибрагимов Каримҷон соли таваллудаш 1946, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Фирӯзоба Ахмедова Шарофат соли таваллудаш 1951, сокини ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ Ҷураева Умеда Исломҷоновна соли таваллудаш 1971, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Кӯҳандиёр ва Маҳмадова Ҳилола Ҳакимҷоновна соли таваллудаш 1981, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодомро ҳамчун машғулшавандагони фолбинӣ муайян намуд, ки худро чорасози мардум муаррифӣ карда бо иҷрои амалҳои хос ба сеҳру ҷодугарӣ гӯё ҳоҷати мардумро вобаста ба сарнавишт, табобат аз бемориҳо, безурётиву бахткушоӣ ва кушоиши кор анҷом медоданд. барои чӣ мардум хонаи шумо мегӯянд? мардум аз тарафи саломатишон бисёртар муроҷиат мекунанд. шумо яко касби духтурӣ табибӣ надоред, чӣ хел тавобат мекунед? ман табобат намекунам, ман просто раҳм мегӯям, тамом. аз тарафи духтур соз мешавад ё аз тарафи қоидаҳои худамо соз мешавад. ҳамин. ки ба шумо кӯмак мерасонад барои иҷрои кор? این کارا خیلی خیلی که میگویند باباها هستند پریها هستند هم خیلی شما بابا پری داره؟ ناظران منطقوی شعبه یکمی وزارت کارهای داخلی ناحیه باباجان غفورов باشد ضمن سنجشی اخبارات اپراتیوی مشغول شدند به سیر جادو و فولبینی شهروند اگامبردی و دیلارام قیوموونا سال تولدش 1964 ساکن جماعت دهاتی اسفیساری ناحیه را آشکار نمودند. او نیز ماه مارت سالی گذشته با جوابگری ماموری جلب شده است. نامبرده اگر قبلا با وعده جنبراری و طبابت از دردی سر و بیمداری برطرفسازی کینه و حسود در خانه اقامتیش به شهروندان خدمت رسانی می‌نموده باشد، این نوبت خدمت رسانی دعوتی را قبول نموده شهروند مولانوف شیرعلی عبدالرحمنویچ اقامت کننده جماعت دهاتی اسفیساری ناحیه باباجان غفورов را باور کنانیده است که او را جادو خورانیدند و بر عوض 300 سامانی مبلغ پولی گویا جادو را از داخل جسم او بیرون آورده است. Bunu cadını şu içidəgini alamam, onu tuğun puğun qılmayım ama kasal üçün yoldan qılamam. Kaçça pul alasınız? Aldı, bana 50 soman beri çağırdı, indi bunu 300 soman özləri çıxarıb yetişdi. аз меъёр зиёд об нӯшонидан ба мизоҷ ва ба ҳолати қайкунӣ овардани он корбарии гамбердива мебошад, ки бо ин усул нишон медиҳад, ки гӯё ҷисми шахс аз ҷоду покиза шудааст. хеле нороҳаткунанда аст, ки шаҳрвандоне ба мисли шералӣ мавлонов аз ин гуна хизматрасониҳои гумроҳкунанда истифода мебаранд. Hala kelganlari ki shuni ichib turib haligi joduni olishdi mi? Kim gӯфт шумо ҷоду хӯрондагист? Mana xola. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамей низ ваколатдорони оперативӣ нисбати шаҳрванд Нурматов Обид Раҳматович соли таваллудаш 1972 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Тағояк бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси қуввайронкунии маъмурӣ барои машғул шудан ба сейру ҷоду ва фолбинӣ протоколи қуввайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. ҳуқуқвайронкунандаи мазкур низ қаблан соли 2024 ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуда бошад ҳам ба худ хулосаи зарурӣ набароварда фаъолияти ғайриқонунияшро бо ваъдаи табобат ва ҳалли мушкилоти оилавӣ идома додааст. Shu nima qo'rqishdan bo'lsang, qo'rqqan bo'lsang, cheskandan bo'lsa, shu doiradan urib qo'yadi. бо истифода аз асбоби доира қуввайронкунанда Нурматов гуфторҳои номаҳфумро ба забон оварда гӯё ба корафтодаҳо сабукӣ меовард, аммо ин хизматрасонӣ аз мардумфиребӣ беш набуда дар меҳвари он даромади пулӣ меистад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ шахсияти машғулшавандаи сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ шаҳрванд Рисбаев Эрқул Адилбаевич соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлолро муайян карданд. хизматрасониҳои дохонию фолбиниро дар баробари усулҳои анъанавӣ ба фолбиниҳо хос аз рӯи акс ва истифодаи ашёҳои сахту карахт анҷом додан ҳамзамон Эрқул Рисбоев бо усулҳои замонавӣ бо истифода аз алоқаи мобилӣ ва муоширати интернетӣ низ иҷро намуда аз эътимодмандони хурофотпараст маблағи пулӣ мегирифт. Yaxshi ko'radi, yordam bermaydi, oilaga normalmidi ekan. Ba'zilar megad ki saram hay koram hay nashudas megad baray inja xonda salomatima megadda. Hali hamın. Va tavba neknish mu? Ne xonda memanam men ko'rayman ma'sha durust nesta mumkin nesta kalamma. собиқаи тӯлонии фаъолият замина фароҳам овардааст, ки баъзе аз шаҳрвандон
чорасозии мушкилоти худро аз Эрқул Рисбоев ҷӯё шаванд. Дар шароити идорашавандаи оперативӣ ҳуқуқ вайронкунанда дар болои машғул шудан ба фолбинӣ ва сайру ҷодугарӣ, боздошт ва нисбаташ маводи маъмурӣ тартиб дода шуд. Ба ҳамин монанд нозири минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов нисбати Шарванд Ҳомидова Маҳалиё Ҳамидовна соли таваллудаш 1983 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳия ва кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати Домуллой ва Онаҷон соли таваллудаш 1982 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Овчқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои машғул шудан ба фолбинӣ бо дастрасии талаботи моддаи 382 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ, протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. ҳар кадоме аз ҳуқуқ вайронкунандагон худро дорои қобилияти фавқулодаи мушкилкушоӣ нишон дода бо усули хурофотпарастӣ ба мардум хизматрасонӣ намуда даромади пулӣ ба даст меоварданд. Бо манзури ҳолати воқеӣ ин гуна машғулиятҳои ғайриқонунӣ милитсияи суғд шаҳрвандонро таъкид менамояд, ки чунин эътиқоду боварӣ шахсро ба гумроҳӣ мебарад. роҳ додан ба исрофкорӣ дар ҷараёни баргузории маъракаҳо дар пай ҷавобгарӣ дошта бошад ҳам мутаассифона ин қабил ҳуқуқи вайронкуниҳоро милитсия ба қайд мегирад. дар гузориши навбатӣ ҳамин гуна қонунишканиҳо ҷой дода шудааст. қабул гардидани қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон моро водор мекунад, ки ба зиёдаравӣ роҳ надода аз баргузории маъракаҳои серхароҷот худдорӣ намоем. Фаъолияти милитсияи суғд нишон медиҳад, ки то ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон одати фахрфурӯшию худнамоиро канор гузошта наметавонанд. Чунончи нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо гирифтани маълумоти оперативӣ муайян карданд, ки дар чойхонаи Аҳмадшоҳ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Унҷи ноҳия шаҳрванд Ҷураев Акбарҷон Маҳмудҷонович соли таваллудаш 1983 иstiqomatkунандаи кӯчаи Муродови ҷамоати деҳоти Унҷи бо иштироки зиёда аз 30 нафар меҳмон маъракаи келинбинони тӯи хонадоршавии фарзандашро гузаронидааст. ин яъне ки келинбинон ё келинталабон номаш чина? фаҳмидам. духтартона талбон кардена? Духтари хитона? маъмурияти чойхонаи Аҳмадшоҳ барои гузарондани зиёфати ин маъракаи хонаводагӣ, ки бояд танҳо бо иштироки навхонадорон ва падару модари онҳо баргузор шавад, дар 2 ҳуҷраи алоҳида дастархон ороста бо пухтани 2 намуд таом иҷозат додааст, ки қонуншиканӣ бо ҳама анъанаҳои зиёдатӣ ҷараён гирад. мардаку чанд нафар? 15-20 нафар занҳо, 15-20 нафар мардҳо. сархати 3 моддаи 12 қонуни танзим муқаррар кардааст, ки маросими домоталбон ва арӯсбинон ба таври ихтиёрӣ дар доираи оила бо иштироки то 15 нафар гузаронида мешавад. ҷалб гардидан ба ҷавобгарии маъмурӣ дар асоси талаботи моддаи 481 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ натиҷаи ҳуқуқи вайронкунӣ мебошад. нисбати шаҳрванд Акбарҷон Ҷураев ва роҳбари чойхонаи Аҳмадшоҳ соҳибкори инфиродӣ Маҳмадшех Аҳмадшехов протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. Ба ҳамин монанд санҷиши назоратӣ аз тарафи нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷабор Расулов баргузор кардани маъракаҳои иловагию нолозим дар алоқамандӣ ба тӯи домодию арӯсиро дар ҳудуди шаҳраки Меҳрободи ноҳия ошкор сохт. шаҳрванд Акбар ва Дилоромхон иstiqomatkунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Лоҳутӣ шаҳраки Меҳробод маъракаи арӯсбинони фарзандашро пурдабдабаю тӯйворӣ бо иштироки меҳмонони зиёд гузаронида меъёрҳои манъкунандаи қонуни танзимро дағалона вайрон кардааст. вобаста ба ҳолатҳои ошкор гардида дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ кормандони милитсия бо ҳуқуқи вайронкунандагон суҳбатҳои фаҳмонидадиҳӣ гузарониданд. таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст, ки танзим дар дилхоҳ амал баракати зиндагӣ аст. аз ин рӯ даст кашидан аз хароҷотҳои беҳуда ба манфиати мост. ҳифзи муҳити зист ва сарфакорона истифода бурдани сарватҳои табиӣ омили воқеӣ таъмини амнияти экологӣ мебошад. дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд сюжеи навбатӣ омода шудааст. кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилии вилояти суғд бо фаъолияти шабонарӯзӣ дар самти таъмини амнияти экологӣ сафарбар шуда кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки маърифати экологии шаҳрвандон вобаста ба муҳити зист роҳ надодан ба харобкорӣ ва ҳифзу нигоҳдории сарсабзию ободӣ ва сарватҳои табиӣ баланд бардошта шавад,
то ин ки муҳити зисти бехатар моро иҳота кунад. Аз 1 то 10 май аз рӯи фаъолияти нақшавӣ масъулини шуъбаи мазкур амалиёти борҳои пошхӯранда гузаронида 20 ҳолати ҳуқуқи вайронкунӣ дар моддаи 322 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ пешбинишударо ошкору ҳуҷҷатгузорӣ карданд. таври натиҷаи амалиёти борҳои пошхӯранда аён сохт тавассути ҷодаҳои нақлиётгард кашонидани борҳои пошхӯрандае аз қабили хокушағал, хошок ва намудҳои гуногуни масолеҳи сохтмонӣ тавассути нақлиётҳои боркаш мушоҳида мешавад. баъзе аз ронандаҳо чораҳои бехатарӣ аз қабили пардапӯш кардани бордон ҳангоми интиқоли борҳои пошхӯрандаро нодида мегиранд. албатта чунин муносибат пеш аз ҳама роҳҳои нақлиётгардро аз рехтани хокушағал, ифлос, ҳамзамон эҳтимоли ба дигар воситаи нақлиёт дар натиҷаи паҳн гаштани борҳои пошхӯранда осеби техникӣ расониданро ба вуҷуд меорад. милитсияи экологии вилояти Суғд ба кулли ронандагон тавсия медиҳад ки ба ҳолатҳои бепардаи ҳимоявӣ кашонидани борҳои пошхӯранда роҳ надиҳанд ва хислати покизакорӣ нишон дода оини шаҳрдориро риоя намоянд. баҳри пешгирӣ аз талафоти моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ ки аз 1 май то 15 июн муқаррар шудааст, кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд чораҳои пешгирии ошкорнамоиро пурзур намуда дар мавсими имсола 4 ҳолати қонуншиканӣ, 3 ҷиноят ва 1 ҳуқуқи вайронкунӣ дар самти шикори моҳӣ дар давраи тухмгузориро ошкор вобаста ба ҳолатҳои ҷиноятӣ бо дастрасии талаботи моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва оид ба ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ мутобиқи талаботи моддаи 208 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб доданд. қуруқшиканҳо бо гузоштани тур дар мавзеъҳои гуногуни обанбори тоҷик ки нуқтаҳои тухмгузорӣ ва роҳи ҳаракати моҳӣ мебошад ё ҳудуди ба моҳидорӣ мувофиқи сирдарё моҳидорӣ карда ба дасти милитсия афтоданд. шикоркунандагони моҳӣ сокинони шаҳру ноҳияҳои Конибодому Ашт мебошанд ки дидаву дониста меъёрҳои манъкунандаи дар самти моҳидорӣ муқарраршударо риоя накарда нуқтаҳои моҳидорӣ ташкил карданд. аз сайдкунандагони ҳайвоноти обӣ наздик 200 килограмм моҳӣ мусодира гардид. ҳамзамон ҳангоми пешбурди корҳои назоративу санҷиши 2000 метр тури моҳидориро милитсияи экологӣ ҷамъоварӣ намуда бо роҳи сӯзонидан нобуд сохт. ёдрас мешавем ки маҳдудияти манъи моҳидорӣ дар давраи тухмгузорӣ ба хотири ҳифзи сарватҳои табиӣ роҳандозӣ шудааст. кормандони шуъбаи минтақавии милитсияи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд назоратро дар ин самт пурзур намуда аз моҳидорон талаб ва хоҳиш менамояд ки қоидаҳои муқарраршудаи моҳидориро риоя намоянд. тавре қаблан иттилоъ дода будем, имрӯзҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ бо мақсади пешгирӣ аз ҷиноятҳои ахлоқӣ ва бадрафтории ҷавонон милитсия амалиёти ахлоқ гузаронида истодааст. дар баробари муайянсозӣ машғулшавандагони фоҳишагӣ милитсия бо шахсони нашъаманду майзада ва пешбарандагони зиндагии носолим низ корбарӣ менамояд. дар марҳилаи дуюми амалиёти ахлоқ ки милитсияи Суғд шурӯъ аз 1 майи соли равон гузаронида истодааст, таваҷҷӯҳи асосӣ ба пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор, истеъмолу истифодабарии навъҳои гуногуни он аз ҷумла ҳабҳои синтетикӣ равона гардидааст. нуқтаҳои ҷамъшавӣ ва дилхушии ҷавонон дар баробари назоратбарии оперативӣ ошкоро санҷида шуда бо ҷалби духтурони нарколог ҷавонони вазъи саломатии шубҳаовар дошта аз муоинаи тиббии наркологӣ гузаронида мешаванд. санҷиши дискоклубҳо ва марказҳои дилхушӣ яке аз самтҳои фаъолияти амалиёти мазкур мебошад. мавриди зикр аст ки дар ҳудуди вилояти Суғд 20 маркази дилхушӣ фаъолият мебарад. 10 он дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. танҳо он нафарони мавриди корбарии милитсия қарор мегиранд ки шеваи истироҳату дилхушии носолим доранд ё дар қайдҳои оперативӣ меистанд. ҳамзамон муайянсозии паҳнкунандагони воситаҳои нашадор самти дигари чорабиниҳои ҳуқуқӣ аст ки дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ мусоидат мекунад. кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар рафти амалиёт 10 нафарро ҳамчун истеъмолкунандаи воситаи нашадор ба қайди оперативӣ гирифта нисбати 3 нафар ки ҳангоми кофтукови шахсӣ аз онҳо воситаи нашадор дар ҳаҷми кам дарёфт гардид, бо дастрасии талаботи моддаи 128 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. роҳандозии чорабиниҳои назоратӣ ва таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ба он хотир аст ки ҷавонон тарзи ҳаёти солимро пеш баранд. инҷо расидем ба интиҳои барнома барои имрӯз. ҳарчӣ ки гуфтему дар барнома гузоштем танҳо ба хотири
огоҳ сохтани шаҳрвандон аз оқибати қонуншиканӣ буд. дар хотир бояд дошт ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ расидан ба саодати зиндагиро роҳи мақсуд якест: риояи қонуну тартибот. боқӣ қазоват аз шумост. чорасози зиндагии худ бошед ва роҳеро интихоб кунед ки ба шумо ояндаи сабз биёварад. то дидори навбати хайр.